Бародар ёфтагем ай Московский область, Раменский район, Новый Дама. Ина ай Ваҳдат ай Тоҷикистон будастаю зи худаш бо даниша мега. Салом алейкум мардум. Ҳар дафъа одамои гумшудагиро меёфтем, ин дафъа одами ёфтшудагиро соҳибоша кофтесем. Ҳамин бачаак дар Московский област, Раменский район пайдо кардианша бачаҳои тоҷики хидмон. Фақат ном фамилияша медона ай киҷо буданша, ном фамилияш Табаров Меҳроб будай, мега ай деҳаи Суфиён мешум, шаҳри Ваҳдат деҳаи Суфиён. Бачаҳои деҳаи Суфиён ку алоқа даброен мешиносен ҳами одама. Ин номери телефони ягон каса намедона. Я саат ман катишгав зидам мегум номери телефони хонагиётона медони не, номери телефони аката медони не. И короче пеши акаш омадаги будай, ҳами Дамадедов мега тамом. Мега Дамадедов омадем. Дамадедов. Пеши акам омаде мега паспорт ма акам гирифтагай надодма гирехтмай пешиш. Короче қати акаш омадаги будай гирехта будай пеши акаш. Тамом. Акаш кияй, да киҷои Москва, да киҷои Дамадедов ҳеҷ чиро намедонам. Ҳами видеоро падилица кинен, ҳами одама ҳар чи зудтар соҳибош пайдо шаванд. Агар соҳибош диден ҳами видеоро, ин рақамо да занг занен, ҳами бачаҳо да пеши ҳами одамоа, ин тоҷикои хидмонай, бачаҳои тоҷикои хидмонай занг занен, да киҷои Москваем гап занен, бачаҳо мошин доранд, ана бор мекунанша мегиран мебиёран ба пештона метиҳан. Ау рақаморо ҳам ки связ баромада натониста, ин рақаморо диден, ин рақамои телефони манай, рақамои WhatsApp-и хидмай, ин рақам да метонед занг занен. Ана қативу бачаҳо конференсиятон мекунам гав мезанам. Холис ай барои алло ягон чи дар кор нест. Фақат соҳиб шавем бачатоно. Тамом.